ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилооти ахбор аст. Мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. пешниҳоди шумо дар студия бо шумо Умед Мирализода. аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва кормандони ташкилотҳои дигари буҷетӣ, инчунин стипендия ва нафақа зиёд карда мешавад. дар ин бора 14 январи соли ҷорӣ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба имзо расид. идомаи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони муассисаю ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия, ки 14 январи соли ҷорӣ ба имзо расид, аз 1 сентябр маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ, муассисаҳои таҳсилоти умумии соҳаи маориф 25% ва дигар муассисаҳои соҳаи маориф, ки аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд, ба андозаи 20% зиёд карда хоҳад шуд. боло бурдани музди меҳнати омӯзгорон ва дигар кормандони соҳаи маориф далели таваҷҷӯҳи ғамхории пайвастаи ҳукумати кишвар ба масъалаи таълиму тарбияи насли наврас буда, барои беҳтар гардидани сатҳи иҷтимоии кормандони ин бахши муҳими ҷомеа замина мегузорад. طبق بند 8 قراری حکومت جمهوری توسعه درباره تدبیرهای اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری توسعه درباره زیادسازی مزد مهنت، وزارت معارف و علم جمهوری توسعه نیز در نوبت خود با نظامنامه پرداخت مزد مهنت کارمندان مؤسسات تحصیلات عالی کسبی را و ترتیب پرداخت مزد مهنت کارمندان ساحه معارف را تجدید نظر نموده با قرار و فرمان مذکور مطابق می‌نماید که این هم باشد ایندکساسیون ایلاپولی ها و دیگر پرداخت های مزد مهنت کارمندان زینه‌های تحصیلاتی ساحه معارف را، زینه تحصیلات تا مکتبی، تحصیلات عمومی و تحصیلات عالی کسبی را نیز ایندکساسیون کرده می شود و از تا 1 سپتامبر سال 2026 سندهای مذکور از جانب وزارت معارف و علم جمهوری توسعه تهیه و تصدیق کرده با وزارت اداره‌های داخلدار موافقه کرده می شود. غمخوری به سالمی اهالی از افضلیت‌های دیگری کاری حکومت مملکت دانسته می شود. این است که بالا بردن معاش وظیفوی کارمندان این بخش مهم نیز از 1 سپتامبر در نظر گرفته شد. در اساس فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، معاش وظیفوی کارمندان مؤسسه‌های ساحه تندرستی که از حساب بودجه دولتی مبلغ گذاری می شوند با اندازه 20% زیاد گردید. اگر ما قیاس از سال 2022 این جانب تا سال 2026 نظر افکنیم، مزد مهنت کارمندان ساحه‌های بودجه از جمله ساحه تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان زیاده از 5 مرتبه زیاد گردیده است که اندازه آن 120% را تشکیل می‌دهد که در حجم عمومی پرداخت مزد مهنت کارمندان نظررس میباشد. از 1 سپتامبر سال 2026 معاش وظیفوی خدمتچیان حربی، کارمندان مقامات حفظ حقوق، مقامات حاکمیت و اداره‌کنی دولتی، مؤسسه‌های ساحه معارف، علم، فرهنگ، ورزش، تندرستی، حفظ اجتماعی و کارمندان تشکیلات‌های دیگر بودجه‌ای اینچنین استیپندیا و نفقه زیاد کرده می‌شود. مرحله به مرحله زیاد نمودن مزد مهنت کارمندان ساحه‌های بودجه‌ای، نفقه و استیپندیا دلیل واضح غمخوری نوبتی حکومت جمهوری تاجیکستان و شهروندان بوده. در شرایط فعلی بحران اقتصادی و مالیوی جهانی دستگیری به واسطه مردم مملکت محسوب می‌یابد. саноати шаҳри душанбе бо тадбирандешиҳои ҳукумати кишвар ва амалишавии иқдому tashabbusҳои созандаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушди бесобиқа дорад. дар давоми солҳои 2015-2025 дар пойтахт 620 коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ бо таъсисии зиёда аз 18500 ҷойи корӣ сохта ба истифода дода шуд. зоҳиршод Ағоимуродзода гузориш медиҳад.
дар 9 соли охир саноати шаҳри Душанбе дар қатори дигар соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ба таври чашмрас рушд намуд. Дар ин давра 620 коргоҳу корхонаи нав бунёд гардида, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 6,8 миллиард сомонӣ ва ҳаҷми содирот бошад ба 2,4 миллиард сомонӣ расонида шуд. соли 2022 бо иқдоми раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои дастгирии фаъолияти бахши хусусӣ қарзҳои имтиёзнок пешниҳод гардид ва аз ҳамон давра то имрӯз дар пойтахт 81 коргоҳу корхонаи муосир бо таъсиси беш аз 6000 ҷойи корӣ бунёд гардид. корхонаи мазкур дар соли 2023 бо дастгирии фонди дастгирии соҳибкории шаҳри Душанбе бо қарзҳои имтиёзнок маблағгузорӣ шуд ва ин дастгириҳо ба мо имконият фароҳам оварданд ки корхонаро таъсис намоем. барои бароҳ мондани корхонаи саноатӣ барои истеҳсоли маҳсулоти ниёзи мардум шароитҳои хуб ва шароитҳои беназир фароҳам оварда шуданд. шурӯъ аз соли 2017 нишондоди ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ тадриҷан тамоюли болоравӣ намуд. 9 сол қабл ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 1 миллиарду 694,1 миллион сомониро ташкил медод ва ин рақам дар соли 2025 ба 6,8 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки нисбат ба соли 2024 1,6 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. ҳоло 854 коргоҳу корхонаи саноатии шаҳри Душанбе фаъолияти намунавӣ дошта, дар онҳо бо истифода аз технологияи муосир маҳсулоти босифат истеҳсол мегардад. маҳсулоти корхонаҳо дар баробари қонеъсозии талаботи бозори дохилӣ ҳамзамон содирот мешавад. бо ҳадафи таъмини некуаҳолии мардум давоми солҳои 2017-2025 дар корхонаҳои нав зиёда аз 18500 сокини маҳаллӣ ба кор таъмин шуданд. саноати шаҳри Душанбе имрӯз ба як бахши калидии иқтисодиёти миллӣ табдилӣ ёфта, пояи асосии рушди устувори иқтисодии пойтахт ба ҳисоб меравад. дар ин давра 620 корхонаи нави саноатӣ бунёд ва ба истифода дода шуда, ҳаҷми умумии истеҳсоли саноатӣ зиёда аз 31 миллиард сомониро ташкил дод. то соли 2017 дар пойтахт маҷмуан 234 корхонаи саноатӣ фаъолият мекард. аз ҳамон вақт то декабри соли 2025 дар шаҳри Душанбе бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ дар ҳудуди 4 ноҳияи пойтахт корхонаҳои нав бунёд карда шуд. ҳамин тавр шумораи умумии корхонаҳои тозабунёд дар 9 соли охир ба 620 расид. афзоиши шумораи корхонаҳои саноатӣ бозгӯи таваҷҷӯҳ ва дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати саҳм гузоштан дар амалишавии ҳадафҳои муҳими стратегӣ аст. тибқи нақша дар доираи эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат дар пойтахт бунёди 71 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси 5000 ҷойи корӣ ба қайд гирифта шудааст ва то ин вақт аз ин шумора 60 корхона сохта ба истифода дода шуд. ин яке аз корхонаҳои тозабунёд дар соли 2025 мебошад. соли 2025 дар шаҳри Душанбе дар маҷмӯъ 63 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ бо фарогирии 8000 ҷойи корӣ сохта ва истифода дода шуд. ин натиҷаи рушди босуръати саноати шаҳри Душанбе мебошад. акнун дар доираи ҳамин иқдом имсол наздики 30 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ сохта мешавад. гузоришҳои тағоимурод Зайниддин Ҷабборзода барои барномаи иттилоотии ахбор. дар вилояти Хатлон дар майдони зиёда аз 100 000 гектар кишти тирамоҳӣ ва барвақтӣ гузаронида шудааст. бо назардошти он ки кишоварзони вилоят дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ нақши асосӣ доранд, ҳоло корҳо дар ин самт вусъат ёфта истодааст. аз раванди корҳои саҳроӣ дар вилояти Хатлон ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. ба хотири оне ки иқлими вилояти Хатлон нисбат ба дигар минтақаҳои кишвар гармтар аст, ҳосили дилхоҳи зироату сабзавот дар ин водӣ пештар пухта мерасад. аз ин лиҳоз хоҷагидорони ин минтақа ҳамасола аз аввалинҳо шуда маҳсулоти барвақтиро вориди бозорҳои истеъмолӣ мегардонанд. кишоварзони вилояти Хатлон имсол дар майдони
27788 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ гузаронданд ки аз он 349789 тонна сабзавотиёт ҷамъоварӣ карданд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки аҳли заҳмати вилояти хатлон ҳамасола натиҷаҳои баланди меҳнатиро ноил гашта бо истеҳсоли ҳазорҳо тонна маҳсулоти хушсифат сабади истеъмолии сокинонро ғанӣ мегардонанд. боду ҳаво ва иқлими мусоиди минтақаи бохтари вилояти хатлон ба хоҷагидорон имкон фароҳам овардааст ки ҳар як қитъа заминро мақсаднок истифода бурда бо гирифтани ҳосили фаровон дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ҳиссаи арзанда гузоранд. агар имрӯзҳо ки дар қисмати хоҷагиҳои деҳқонӣ нашъунамои пиёз ҷараён дошта бошад, дар қисмати хоҷагиҳои деҳқонии дигар бошад, раванди кишти картошка бо маром идома дорад. ба гуфтаи мутахассисони соҳа, деҳқонон дар ҳоле муваффақ мегарданд ки аз усулҳои манфиатбахши кори соҳа васеъ истифода карда, қоидаҳои агротехникаи кишту парваришро саривақту ба маврид ба кор баранд. мо 5 гектар замини пиёз кошидем. тухми ҷайҳун экстра пешпазакай моҳи апрел тайёр мешавад. баъд ай пиёз мо мегирем ҳамин заминҳода тарбуз кишт мекунем. Тарбуз мекорем. киштикори дуюм. баъд ҷугори макка киштикорӣ мекунем. 4 гектар дига картишка коридем. баъд ай картишка мисол бо дига дуюм ҳосил бо мекорем. ба он мақсад истифода мебарем ки дар ҷумҳурӣ мардума таъминот кунем аз маҳсулоти кишоварзӣ. ҳамаи имкониятҳо ҳаст, ҳамаи чӣ мерасад, барое ки замин бисёр ай барои мо. таъмини амнияти ғизоӣ ки аз ҳадафҳои олии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад, бо мақсади расидан ба ин ҳадаф ҳар як хоҷагидор қитъаҳои дар ихтиёр доштаро самараноку пурмаҳсул истифода намудаву сол аз сол ба гирифтани ҳосили фаровони маҳсулот ноил мегарданд. хоҷагидорони ноҳияи хӯросон барои гирифтани ҳосили фаровон аз корҳои агротехникӣ, аз он ҷумла шудгори босифат, нуриҳои минералӣ, сари вақт об додани маҳсулотҳо истифода мебаранд. дар ноҳияи мо сабзӣ ва пиёз сари вақт ҷамъоварӣ карда ба бозорҳои ҷумҳурӣ ба ноҳия ворид карда мешавад. айни ҳол дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия шудгори босифат бо техникаи тахмачарх ва ҷамъоварии ҳосили сабзӣ гулкарам идома дорад. кишоварзону хоҷагидорони шаҳри бохтар баробари андохтани таҷрибаи кори хоҷагидорӣ ҳамзамон ба бунёди гармхонаҳои мавсимиву доимо амалкунанда таваҷҷӯҳи хоса равона карда ба натиҷаҳои баланди меҳнатӣ ноил гаштаву ҳосили фаровон мерӯёнанд. валиҷон юнусзода сокини шаҳри бохтар чанд сол аст ки дар шароити гармхона ба парвариши қулфинай машғул буда ба гирифтани ҳосили дилхоҳи маҳсулот ноил мегардад. дар ҳамин шабу рӯз дар майдонҳои корами шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон раванди кишти картошка, нашъунамои пиёз ва шудгори хушсифат бо маром ҷараён дорад. шоҳзода самандар мусои нурмуҳаммад, вилояти хатлон, ахбор. дар ноҳияи дарвоз майдони кишт аз ҳисоби талу теппаҳо васеъ карда мешавад. роҳандозии ин таҷриба ба рушди соҳа ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ мусоидат мекунад. бо дарназардошти тағйирёбии бо суръати вазъи бозори ҷаҳони озуқаворӣ ва мунтазам болоравии нархи маҳсулоти ғизоӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмашон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон масъулини соҳа ва кишоварзони мамлакатро вазифадор намуданд ки заминҳои корамро самаранок истифода бурда бо гирифтани дусе ҳосил дар баробари қонеъ гардонидани эҳтиёҷоти хеш дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии бозори истеъмолӣ мусоидат намоянд. шуғли асосии мардуми ноҳия ба ғалакорӣ, картошка, сабзавот ва замбуриясалпарӣ мебошад. кишоварзони ноҳияи дарвоз аз мусоидӣ бод ҳавои имсол истифода карда бо мақсади сари вақт ва хушсифат анҷом додани шудгор имрӯз дар ин мавзеъҳо корро шурӯъ кардем. айни замон кишоварзони ноҳия бо истифода аз боду ҳавои мусоид дар заминҳои ғайриобии деҳоти дашти лучи ҷамоати деҳоти қалъаи хум киш ва шудгори заминҳои обӣ ва ғайриобиро шурӯъ намуда то ба ҳоли имрӯза дар масоҳати 25 гектар замин киш намуданд. ба ҳолати имрӯза бошад дар майдони 25 гектар киш ва 65 гектар шудгорро ба анҷом расондем ки ин раванд оғози кор аст ва идома меёбад. кишоварзони ноҳияи дарвоз дастури супоришҳои пешвои миллатро ки нисбати соҳаи кишоварзӣ дар паёмашон изҳори миннатдорӣ кард, сармашқи кори худ гузошта кӯшиш мекунем ки дар таъмини амнияти озуқаворӣ ноҳия ва ҷумҳурӣ саҳми арзандаи худро гузорем.
ба андешаи мутахассисон сифати хок ва боздеҳи ин заминҳо нисбат ба дигар қидаҳои кишт бартарӣ дошта умед аст ки имсол низ кишоварзон аз кишти баҳории хеш ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. Хушназари Зиёнуҳияи Дарвоз, Ахбор. дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлати бунёди зиёда аз 400 иншоот ба нақша гирифта шудааст. Аз ин шумора то имрӯз 266 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст. Аз раванди корҳои созандагӣ дар ноҳия ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар ноҳияи Рашт бо мақсади амалӣ шудани нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар соли 2026 бунёди 115 иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ аз қабили муассисаҳои таълимию тандурустӣ, хонаҳои истиқоматӣ, коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ ва роҳу хаттҳои об пешбинӣ шудааст, то ба ин васила маҳалли зист, деҳаву ноҳия هم آباد زیباتر شود. از جمله در دهه چکی‌ها و قزناک ساختمان دو مؤسسه تا مکتبی برای 120 کودک ادامه داشته بناهای تعلیمی در مهلت پیشبینی شده به استفاده داده می شود. بنیاد لیسه پرزیدنتی برای 640 نفر خواننده در محله دشتی رشت در پرتو دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای جلب خوانندگان بالیاقت و صاحب استعداد مؤسسه‌های تعلیمی پیش بینی شده است. زیرا تا همین دوره در ناحیه رشت، تاجیک‌آباد، لشن‌آباد و سنگبار عموما لیسه پرزیدنتی موجود نبود. از روی لایحه ساختمانی لیسه پرزیدنتی از 5 بنای کشاد و برهوا از جمله 2 بنای تعلیمی، 2 خوابگاه، آشخانه، کتابخانه، تالار ورزشی و دیگر زیربناهای علاوه‌ای عبارت میباشد. سال جاری با استفاده از مبلغ‌های پیش‌بینی شده کارهای ساختمانی در بنای 4 و 5 لیسه ادامه داشته انشاءات از روی نقشه در مهلت معین شده به استفاده داده می شود تا در آینده خوانندگان صاحب استعداد به تعلیم و تربیت جلب کرده شود. در محل سریپول صاحبکاری وطنی در پرتو هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای عائله‌های نیازمند 30 خانه استقامتی بنیاد کرده ایستاده است. علاقه در بیشتر منزل‌های استقامتی کارهای ساختمانی در مرحله انجامیابی قرار داشته کارگران با بنیاد خطهای آب و راه، آبادی گرد و اطراف خانه‌های استقامتی و یک چند کارخانه‌های خرد استحصالی مشغول می‌باشند. همین طریق روند کارهای سازندگی در حدود جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه رشت روز تا روز وسعت تازه کسب نموده. همه این بنیادکاری‌ها به خاطر زندگی شایسته مردم پیش بینی شده است. бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, таъмини шароити хуби таҳсил дар онҳо ва ҷалби хонандагон ба озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дастовардҳоро дар соҳаи маориф афзун намуд. ҳусноварҷон Умаров хонандаи синфи сеюми литсеи рақами 5 шаҳри Исфара аз ҷумлаи чунин хонандагон аст, ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, соҳиби мақоми аввал гардидааст. тафсилоти бештар дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. хонандаи синфи сеи муассисаи таълимии давлатии литсеи рақами 5 шаҳри Исфара Ҳусноварҷон Умаров бори аввал нест, ки дар озмунҳои бонуфуз иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегардад. ин навбат ӯ аз озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст бо ғолибият баргашт, ки боиси нишоту фараҳмандии ҳамсабақону омӯзгорон гардид. ӯ дар номинасияи адабиёти ҷаҳон байни хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ соҳиби мақоми аввал гардид, ки ин дастовард на танҳо барои муассиса, балки барои кулли кормандони соҳиб маорифи шаҳр боиси ифтихор мебошад. Ҳусноварҷон аз адабиёти ҷаҳон 430 асари насрӣ ва зиёда аз 75 асари назмиро мутолиа ва аз худ намудааст. ман пеш аз ҳама миннатдории самимонаи хешро ба пешвои миллатамо мерасонам, ки барои мо наврасону ҷавонон чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро ташкил намуданд. ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, ки онҳоро китоб хонанд ва ба чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок варзида дониши худро санҷанд. барои сазовор гардидан ба ин дастоварди шогирди муассиса омӯзгори пешқадаму навовар Гулсара Шарифӣ саҳми арзанда гузоштааст. аз номинаи адабиёти ҷаҳон, ҳам аз адабиёти рус, аз адабиёти осиёи марказӣ, از ادبیات کافکاز، ادبیات آمریکای لاتینی، ادبیات اروپا، تمام ادبیات ادیبان بچگانه جهان را در بر می‌گرفت که
که برای خواننده صنف سی این بین‌نهایت مشکل بود، اما با موفقیت فعالانه اجرا میشد. آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانای کتاب است نشان بیداری فکری و آینه روشن سطح معرفت نسل صاحب استعداد کشور می باشد. پیش از همه مینه‌داری صمیمی خود را به پیشوای معارف پرور خلقمان، فرهنگ پرور خلقمان رسانیدنی هستم که با تأسیس این آزمون‌ها در ضمیر فردای نسل نورس تاجیک فرهنگ کتاب و کتابخوانی را بیدار نموده ایستادند. خرسندی بخش است که اشتراک خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر و دهاتی اصفهان در آزمون و المپیادها زیاد گشته سطح دانش خوانندگان جواباً به غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به ساحه معارف بهتر گردیدن شرایط تعلیم و تربیت بالا می‌رود. бинандагони азиз дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. барори комёбиҳои зиндагӣ насибатон бод.